салом бо номи худованди бахшанда ва меҳрубон ва аз номи худу ва аз номи кулли ғарибоне ки дар шаҳри ғарибӣ ҳузур доранд саломи худро арз мекунам дар мардуми Тоҷикистон. Як суруди зинда бари ҳамаи шумо. Тоҷикистон зинда бод ва пеш бод. ин шаҳр ки олудаи борони баҳор аст, селоби ҳавасманд дили бесабру қарор аст. ин шаҳр ки олудаи борони баҳор аст, селоби ҳавасманд дили бесабру қарор аст. ин суруди Шодравон Кароматуллои Қурбон ки инро гӯш мекард тамоми мардуми Тоҷикистон ва бо дастгирии шумо ва тамоми дунё ва азият ки дунё кардӣ, ҳамеша Шодравон Кароматуллои Қурбонро гӯш мекард. Ва зинда бошед, саломат бошед азизони дил. Лайк, подписаться, аёд набуред.